мухлисони Роналду огаҳанд ки ҳамлагари португалӣ ба муҳорибои омехтаам диққат медиҳад. баъди гузариш ба дастаи Ал-Насри Арабистон, Роналду борҳо дар турнирҳои бокс ва UFC мушоҳида шуда буд. чанде пеш бошад, дар турнир иштирок накард, балки оиди ҳунари варзишгаре комментария додааст ки қаҳрамони UFC мебошад. номи он бошад Илия Тапурия. мухлисони муҳорибои омехта ӯро хуб мешиносанд. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳама мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Тапурия варзишгар аз Испания аст ва дар рейтинги нави UFC рақами 4-уми паунд-фу-паундро ишғол мекунад. размикори 27-сола феълан қаҳрамони ташкилот аст ва ӯ аввалин испанӣ ё ин ки гурҷие гашт ки камарбанди UFC-ро соҳиб шудааст. аз ин ҷолибаш ин ки рекорди зебои бебохт дорад. новобаста ба дастовардҳояш, Роналду ӯро барои охирин рақобаташ бо Макс Холлоуэй рӯзи 26 октябр танқид намуд. ҷолибаш медонед чи аст? Тапурия мухлиси Реал Мадрид мебошад ва солҳо барои ҳунари Роналду диққат дода ӯро тарафдор буд. яъне ӯ чунон дилбохтаи Реал Мадрид аст ки президенти Ла Лига Хавиер Тебасро барои дар як рӯз мондани Эл Классико бо рақобаташ ба нокаут равон кардан мехост. бале, ягон мухлиси Реал намехоҳад тамошои Эл Классикоро аз даст диҳад, вале хуб шуд ки Тапурия он шармандагиро аз дасти Барселона дар пахши мустақим шоҳид нашуд. хулас, Тапурия аз он дар шок мондааст ки Роналду дар суҳбат бо Нгану қайд кардааст ки Тапурия зиёд ҳарф мезанад ва ғолибияташ бар Волкановски омади кор шуд. Тапурия муқобили Волкановски барои он ғолиб омадааст ки Алекс қаблан нокаут шуд ва дар кӯтоҳтарин муҳлат рақобатро қабул намуд. ба ақидаи Роналду, Тапурия рақиби қавӣ надошт ва аз беҳтаринҳо касеро мағлуб накардааст. хулоса, Илия андердоги рақобат дониста мешуд. муқобили гуфтаҳои Роналду бошад, Тапурия кори худро мисли гуфтаҳояш бехато иҷро карду Максро дар раунди сеюм ба нокаут равон кард ва камарбандашро ҳимоя намуд. пас аз турнир ӯ дар Твиттер ба Роналду посухи худро гардонид. ман касеро мисли ту интизор набудам ки бовариро аз ҳавобаландӣ фарқ кардан натавонад. баъдан қайд намуд ки мо ҳақиқати худро дар дигарон мебинем. посухи сахт, вале охири паём қисми асосӣ буд. ӯ ба Роналду барор дар боқимонда корномааш хонд ва оилаашро қайд намуд. ин то ҷои хатарнок аст вақте ки як размикор оиди оилаат ҳарф мезанад. новобаста ба ин ҳам, Тапурия хост нишон диҳад ки мухлисони Реал мавзӯъро дуруст дарк кунанд. аслан Илия ҳам мухлисони Реалро асабонӣ карда буд ки дар наворе бозингари Барселонаро аз Реал дида болотар медонист. ӯ Ямалро аз ҷуфти Беллингем ва Мбаппе дида бо маҳораттар хонд. баъдан Иньестаро аз Модрич беҳтар номид. ҷолибаш бошад он ки Зиданро аз Роналду беҳтар ҳисоб карду Мессиро бошад аз Зидан. шояд баъзеҳо ин ҳама маълумоти нолозим гӯянд, вале ин рӯйдодҳо ҳама дар замоне рух дода буд ки Роналду Тапурияро танқид намуд. ҷолиб аст ҳардуи ин ситораи варзиширо якҷо дар утоқе бинем. ин ҳодисаи аввалин нест ки размикорон бо футболбозон нофаҳмоӣ дошта бошанд ва чунин баҳсҳои лафзӣ зиёд ба вуқӯъ меоянд. ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман обуна шуда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр.